намоиши либоси миллии ёдгорӣ аз ниёгонро дар осорхонаи миллии тоҷикистон директори ин муассиса аҳлиддин ибодуллозода оғоз бахшида зикр намуд ки либоси миллӣ муаррифгари фарҳанги ҳар як халқи мутамаддин мебошад. хушбахтона замони соҳибистиқлолии тоҷикистон дар мамлакат расму оин ва анъанаҳои миллӣ аз ҷумла фарҳанги либоспӯшии тоҷикон аз нав эҳё шуд. либоси миллӣ як ҷузъи фарҳанги миллат ба шумор рафта ёдгорие аз ниёгонамон аст ки дар тӯли қарнҳо шинамию зебоиашро гум накардааст. насли имрӯзаро дар баробари ифтихормандӣ инчунин зарур аст ки баҳри ҳифзу муаррифии он масъулиятшинос бошад. ин ганҷинаи бебаҳои ғайримоддӣ миллати кӯҳанбунёди худро омӯхта қадр ҳифз ва муаррифӣ намуда ба наслҳои оянда ба мерос гузорад. зикр намуданд нотиқон. ҳар як нақше ки дар либоси миллии мо истифода мешавад як рамзи ба худ хос дорад. рамзи сафедӣ, покдоманӣ, рамзи хушбахтӣ, рамзи орзуҳои нек, рамзи тамаддун ва осорхонаи миллӣ тавассути ҳамин намоишгоҳ хос ин бори дигар ба тамошобинони муҳтарам аз таърихи қадима, аз асолати либосҳои миллии тоҷикона таърихи баргузории чунин экспозитсия як муаррифии хосаи либоси тоҷиконаро. воқеан либоси миллӣ як қисмати таркибии фарҳанги моддии миллати кӯҳанбунёди тоҷик ба ҳисоб рафта дар тӯли садсолаҳо унсурҳои анъанавӣ ва нақшу нигори худро нигоҳ доштааст. аз ин рӯ дар намоиши мазкур аз фонди осорхонаи миллии тоҷикистон зиёда аз 600 адад намунаҳои гуногуни либоси миллии тоҷикона аз қабили куртаҳои чакан, миёнбандҳо, фаранҷӣ, матоъҳои читӣ, шерозаҳо, тумордонҳо, пойафзолҳои чармӣ, тоқиҳо ва ороишоти занона ки инъикосгари таъриху фарҳанг, расму оин ва ҳунарҳои мардумии ниёгони мо мебошанд ба маърази тамошо гузошта шудаанд. дар идомаи чорабинӣ дар толори осорхонаи миллӣ дар мавзӯи либоси миллӣ ёдгорӣ аз ниёгон ҳамоиши илмии назариявӣ баргузор гардид. дар кори ҳамоиш доираи васеи олимон, муаррихон ва муҳаққиқон иштирок намуда доир ба таъриху пайдоиш, ташаккулёбӣ ва дигар вижагиҳои хоси либоси миллӣ бо маърузаҳои илмии хеш суханронӣ намуданд. намоиши либоси миллӣ ёдгорӣ аз ниёгон дар осорхонаи миллии тоҷикистон то 1 сентябр идома мекунад.